Салому алайкум, дӯстони азиз ва мухлисони силсила филми Ҳидоят. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо ваъда дода будем, ки силсила филми Ҳидоятро муддати 3 ҳафта ду қисмӣ пешкашатон мегардонем, инак мо ба ваъдаи худ вафо кардему муддати 3 ҳафта ду қисмӣ пешкашатон гардонидем. Ва мутаассифона, бисёре аз бародаронамон аз ин кор саркашӣ карданд. Аз 40 000 нафар танҳо камтар аз 10 000 нафар ба ҳисоби умумӣ саҳм гузоштанду тамом. Маблағҳое ки ба мо омад, 400 рубл, 150 рубл, 300 рубл, 600 рубл, ҳамаи инро мо ба 150 рублӣ тақсим кардем, ақаллан ба 10 000 одам баробар нашуд. Бо ин маблағ дигар дуқисмӣ баровардани силсила филми Ҳидоят, худо шоҳид аст, ки бар зарари мост. Ба хотири бародаронамон, ки бо умед саҳмгузорӣ карданд, аз ҳамин сабаб ин ҳафта низ ду қисм пешкашатон мегардонем. Шумо дигар ба ягон суратҳисоб пул напартоед, ба ягон суратҳисоб бовар накунед. Мо ҳамаи суратҳисобонро хомӯш кардем ва барои мухлисони азиз кӯшиш мекунем, ки ҳар ҳафта силсила филм Ҳидоятро як қисм, як қисм бетанаффус пешкашатон гардонем. Ва ногуфта намонад, ки кори хайре, ки бародарамон Ташриф Хайлов пеш бурда истода буд, хушбахтона, ба хости Аллоҳ, бо кӯмаку дастгирии баъзе бародаронамон соҳиби манзили зисти доимӣ гардонидем. Аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастем. Дар ҳаққашон ҳамеша дуогӯ бошед. Ва силсила филми Ҳидоятро ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе шумо метавонед аз канали Таҷикс Продакшн тамошо кунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Маркази продюсерии Топ Таҷикс тақдим мекунад. Ту кӣ ҳастӣ, а? Кӣ ҳастӣ? Ҳар балое ки ба сарам ояд, омада халосам мекунӣ. Кани, исто. Вақти рӯи туро дидан ҳам расидааст. Рӯятро ин тараф гардон. Ин тараф гард. Рӯятро гардон. Рӯятро гардон. Е, мардак, ҳамун ҷанговаре калтакаласе диден ё надиден? Ҳоло надидем, сардорам. Акаюнал дар буруто ҷонум, боз онҳоро аз даст додем, а? Чӣ хел аз даст додем, а? Имшаб ҳар душон дастгир мешаванд, вагарна шаб саҳар намешавад. Рӯятро гардон. Баргардон, гуфтам. Исто, хир. Худо лаънат кунад. Кӣ будани туро ман мефаҳмам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боварноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул. Ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Аҳмад, шогирдонро бигӯ, ки дӯстдоштаи Камоли Сиёҳро гирифта ба анбор баранд. Бо худи Камоли Сиёҳ бошад, баъдан сару кор мегирам. Бобои Қодирро гӯш намекардагӣ ҳаққи зиндагӣ надорад. Амратонро ба ҷо меорем. Маълум ки ҳамроҳат ниқоб мегардонӣ, а? Ба хайр аст, хонум Мелис. Чаро дар утоқатон нестед? Хобатон набурд? Ба ту чӣ? Чаро ба назди ман омадӣ? Туро танҳо гузошта намехоҳам, Мелис. Одамҳои бобои Қодир ҳар вақт метавонанд туро зарар расонанд. Аз ҳама зиёд ту зарар мерасонӣ. Маро танҳо гузор, бас аст. Аммо Мелис, маро танҳо гузор гуфтам. Шуд, Мелис, чӣ хеле ки хоҳӣ. Дигар рӯямро намебинӣ. Аз ман халосӣ надорӣ, ошно ҷон. Кӣ буданатро мефаҳмам. Онҳо ба куҷо рафтанд? А мардак як нафаре буданд, дастгир карда натонистем. Бози ду нафар шинанд, аз куҷо дастгир мекунем? Ина ҷанговар, ина бо картакелас. Инҷо чӣ гап аст? Картакелас ҷанговарро таъқиб дорад. Сардорам, картакелас барои чӣ ҷанговарро таъқиб мекунад? Э бача, ман чӣ медонам? Дастгир кардем, аз худаш мепурсем. Худоё, ин унар аст ку. Боз омада маро пайдо карданд. Дарди сари ман боз омада дунболи ман аст. Девона аст. Сардорам, моро пай набурда бошанд амино? Аз куҷо пай мебаранд? Сигналро фаъол накардем ку. Бе ин ҳам онҳо аз паси якдигар ҳастанд. Элевент, ба гурӯҳ хабар деҳ. Дар чорраҳӣ пешомад роҳро банданд. Ака, ина фақат сухан кунед. Рафиқон, аз паси калтакелас ҳастем. Чорроҳе ки дар пеш аст, роҳро бандед. Алоқа тамом. Беномус аниқ дар чорроҳҳои пешомад роҳро баста аст. Ман дар ин ҷойҳо ба тарафи рост мегардам. Дар ин роҳ ҷудо мешавам. Бигзор ҷанговарро таъқиб кунам. Ӯро дастгир карда наметавонам. Беақл. Сардорам, акнун кадомашро таъқиб мекунем? Калтакеласро ё ҷанговарро? Албатта калтакеласро. Боҷа дӯстдори сардорам. Ё худои ман! Сахт тарсидам, Камол. Натарс, хонум Мелис, ман ҳамин ҷоям. Охир дигар рӯямро намебинӣ гуфта будӣ. Агар ба ту касе зарар нарасонад, меравам. Касе зарар расонад, давида меоям, хонум Мелис. Хуб, дигар касе зарар намерасонад, метавонӣ равӣ. Аз рӯзе ки ба ин хона омадӣ, ягона одаме ки ба ман зарар мерасонад ту ҳастӣ. Аз куҷо пайдо шудӣ, а? Диламро мешиканӣ, хонум Мелис. Шикаста резад. Назди ту омада истодам, духтарам. Каме дер шуд, маъзарат мехоҳам, аммо туро бисёр ёд кардам. Дар хона нестам, падар. Медонам, ки дар хонаи, духтарам. Камтар пас он ҷо мешавам. Ягон чиз мехоҳӣ биёрам? Аз ту ягон чиз намехоҳамам, падар. Аз ман дур бош, кофист. Дар ин замона падари духтар будан аз падари мафия будан дида душвортар аст. Ин ҷанговар нест магар? Таъқиб кунед ӯро. Ай, мошини калтакелас инҷо аст. Бале. Мардак богурехтааст. Ой, калтакелас, ой, калтакелас! Ин чӣ азоб аст, ки аз пушти ту мекашам? О, лаънатии бешараф, ман медонам туро чӣ кор кунам. Дар маҳаллаи духтарам ин чӣ кор мекунад? Ё ки аз паси духтарам аст? Пас мо аз ин халос шудем, боз ин сар кард. Куҷо ғайб заду? Левен, рафтем, рафтем. Сардорам, аҷабо, боз бирем хонаму бобо Акрама бикӯбем. Мумкин ки калтакелас дар ҳамун ҷо бошад. Ин хел нест. Дишаб он ҷо дастгир шуд. Чаро ба он ҷо равад? Мумкин рафта бошад. Ҳар ҷо бошад, беақли онал маро ин ҷо дигар намекунад. Барои ба ин ҷо омадан ақли вай беақл намегирад. Магар меояд? Не. Э, Чингиз, мерем ё не? Ҳозирам фикр карда истодаӣ? Тамом гапи шумо дуруст, гапи Левен нодуруст. Биё бирем имрӯз зодрӯзи Гуландам ва як табрик мекунем, бисёр шод мешавам. Рафтем? Не, Левен, ту ҳақ ҳастӣ. Не, сардорам, шумо ҳақ ҳастед. Биё равем. Не, Левен, ту ҳақ ҳастӣ. Вай калтакелас фикр мекунад, ки мо дигар он қатрро намекобем. Аниқ ба он қатр рафтааст. Сардорам, аз барои худо ба як хулоса биёед. Чӣ кор кунем? Яъне ҳозир ба хонаи бобои Акрам рафта ҳуҷум мекунем? Не, ҷонам, ҳамин хел рафта ҳуҷум намекунем. Далел надорем. Пагоҳ Зуҳроро таъқиб мекунем. Зуҳро моро ба назди калтакелас мебарад. Сардорам, қасам мехӯрам, аз таъқиб кардан девона шудем. Аввал Калтакелас, ҷанговар, баъдан хонум Зуҳро. Оф! Дар куҷо будед, ҷаноби Зиё? Ба куҷо ғайб задед? Шумо ҳоло хоб накардед? Не, аз тарси он ҷин хобам набурд, ба худо. Ҷин нест, фалон нест. Аз барои худо ин хел накунед. Рафта хоб кунед. Намедонам. Духтарам, ман бояд Зуҳроро бубинам. Ки аст дар ин нисфи шаб? Оф! Бародар, девона ҳастӣ дар ин вақти шаб занг мезанӣ, ҳа? Калтакелас аз маҳбас гурехтааст, хабар дорӣ? Ҷаноби Суқрот, ин шумо ҳастед? Ту ба саволам ҷавоб деҳ. Кай гурехтааст? Чӣ хел гурехтааст? Худатро ба нодонӣ назан, кӯдак. Калтакелас ҳатман бо дӯстдухтараш дар иртибот мешавад. Макони Калтакеласро фаҳмида ба ман хабар медиҳӣ, вагарна мемурӣ. Аз Суқр, аз куҷо медонам он дарди сар дар куҷо пинҳон шудааст? Боз тарафам воима мекунад. Телефон хомӯш аст. Ҳа, акнун чӣ хел хоб кунам? Хобам гурехт. Исто, хир, дод назан, хомӯш бош. Э, чӣ дод мезанӣ? Ҳамаро инҷо ҷамъ мекунӣ. Худоё, ҷин мисли Зиё гап мезанад. Чӣ хел ҷин аст, барои худо? Зуҳро, ба кӣ гуфта истодам? Ман ҳастам, ман. Зиё, ин ту ҳастӣ? Бале, манам. Ҷин Зиё нести, ҳамин хел не? Э, чӣ хел ҷин, Зуҳро? Ҳар касе ки бо либоси бобои барфӣ гардад, фикр мекунед ки ҷин аст, а? Зиё, ё ин ки ту ҳам он ҷинро дидӣ? Бисёр метарсам. Ист, накун. Дастам. Зиё, Зиё, чӣ шуд ба ту, чӣ шуд? Ҳеҷ чиз нест, тир гузашт. Ҳунар тир паронд. Чӣ? Бале, чизе нест, дод назан. Зада гузашт. Духтарам, барои дидани модарат намеравӣ? Медонӣ, туро бисёр ёд кардааст. Ман ба он хона намеоям, падар. Мо бо модарам дар берун вомехӯрем. Хуб, духтарам, худат медонӣ. Пагоҳ боз хабар мегирам. Фаромӯш накун, бо диққат бош. Он ҷанговари ниқобдор дидам дар ин ҷойҳо мегашт. Дидӣ, дарҳол ба ман хабар деҳ. Дар ин ҷойҳо дидӣ? Кай дидӣ? Духтарам, ту ягон бор рӯи он одамро дидӣ? Рӯи ӯро кӣ дидааст, ки ман дида бошам, падар? Барои чӣ пурсидӣ? Ҳам ту. Мехоҳам гӯям, метарсам, ки ба ту зарар мерасонад. Парво накун, падар. Ба ман аз ӯ зарар намерасад, аммо аз ту аниқ мерасад. О, духтарам, ҳушёр бош, ҷаноби муаззин. Зери назорати ман ҳастӣ, вагарна худат медонӣ чӣ мешавад. Падар, дар он ҷо чӣ кор мекунӣ? Чизе нест, духтарам. Гуфтам муаззинро як салом диҳам. Ҳушёр бош муаззин, гуфтаҳоямро фаромӯш накун. Духтари ман дар ин маҳалла чӣ кор мекунад? Барои чӣ ба ин ҷо кӯчида бошад? Муаззинро ҳам ҳеҷ написандидам. Ҷанговар ҳам дар ин ҷо мегардад. Ин ҷо ором нест. Ҳар рӯз омада аз санам пурсиданам лозим. Язнам туро дар ин ҷо меёбад зиёд. Чаро ба ин ҷо омадӣ? Чизе намешавад. Ба фикрам ӯ дигар фикри ин ҷо омаданро надорад. Чунин фикр дорам, яъне ҳаргиз намеояд. Зиёд, ту девона шудаӣ? Чӣ хел ҳаргиз намеёбад? Барои дастгир кардани ту ҳамаи корро мекунад. Ин ҷо аниқ туро меёбад. Парво накун, тамом охир, ором бош. Ман бояд он картро ёфта худамро сафед кунам. То он замон ҳал мекунам, яъне дигар ҳеҷ чиз лозим намешавад. Чӣ хел меёбӣ вайро? Пагоҳ пурсишро сар мекунем. Пурсиш? Чӣ хел пурсиш? Дар хона ҳар касе ки ҳаст, яъне ки дар хона касе ки ҳаст, як ба як мепурсем. Онҳоро дар як утоқи торик мепурсӣ. Ман аз паси парда гузашта гӯш мекунам. Мебинӣ, касе ки дурӯғ бигӯяд, аз аҳволаш рафтор маълум мешавад. Албатта ки якеашон худро ошкор мекунад. Ман чӣ хел мепурсам, Зиё? Детектив ҳастам ман магар? Мепурсӣ, мепурсӣ. Ман ба ту боварӣ дорам, аз уҳдааш мебароӣ. Саволҳое ки бояд пурсӣ, ба ту мегӯям, якҷоя машқ мекунем. Ту ист, ман ба қалавурхона равам. Ист, боз ба назди ҳамон зан меравӣ, Зиё? Э, кадом зана? Ман ба назди духтарам меравам. Зуҳро, ба Суман қавл дода будам ки шаб якҷоя хоб мекунем. Зиё, он занро гусел кун акнун. Ба Суман ҳамаи воқеаро мефаҳмонем. Зуҳро, вақти ин аст магар? Накун ин хел аст, барои Худо. Вақташ кай мерасад ин хел бошад, Зиёҷон? Боз сар накун, а Зуҳро, лутфан, а? Чӣ хел гап аст? Боз сар накун, Зуҳроҷон, ҳа? Аз барои Худо корро кашол медиҳӣ, Зиё. Э, тамом ҷонам, тамом, ҳал мекунам. Тамом ҷонам мегӯяд. Чиро ҳал мекунӣ, аҷабо? Ту худат мефаҳмӣ ки ҳар дуи моро худат идора дорӣ. О, чӣ хел зебо, машоллоҳ, дуто зан дорӣ. Э, накунӣ. Ман чӣ мегӯям, ту чиҳо мегӯӣ? Чизе намондааст ки маро ба ҷинояте накардаам партоянд. Худамро наҷот доданем, ту бошӣ дуто хона дорӣ мегӯӣ. Зуҳро, ҳозир вақти ин аст магар? Баъдан гап мезанем. Ба Худо қавл медиҳам, ҳал мекунам. Лутфан, хайр, ман меравам. Ин хел накун, аз барои Худо. Рав ҷонам, рав. Оҳ, дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Рав, рав. Омӯхти хаёлӣ. Калтакеласро ёфта натавонистам, аммо дар бораи ҷанговар як маълумот дастрас кардам. Вақте ки набираат онро гирифта буданд, одамҳоят ба ҷанговар хабар доданд. Ӯ рафта ҳамаашонро озод кардааст. Чаро? Ҳамааш тавба карданд. Тавба карданд? Ҷанговар онҳоро даъват карда суроғаи туро гирифтааст. Ин худаш чӣ гап аст? Ҷанговар ба онҳо амри маъруф кардааст. Амри маъруф? Бисёр хуб, дигар маро ҳеҷ кас намешинасад. Аз одамҳои бад халос шудам. Маро дастгир карда наметавонанд. Вай, салом, ман дугонаи Мелис ҳастам. Дастҳоямро дар куҷо шӯям? Мелис, ту чаро ин хел пӯшидӣ? Чаро ин хел гап мезанӣ? Модар, шумо маро шинохтед. Чаро намешинохтам туро? Албатта мешиносӣ, ман духтаратам, аммо онҳо намешиносанд. Мелис, онҳо киянд? Ҳама дар поён аст. Бале, дар поён. Чӣ шуд? Ҳозир поён меравам, сирро фош накун, майлаш. Мелис, ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? Модар, баъдан мегӯям чӣ кор карда истодаам. Ҳозир ба поён рафтан лозим. Рафтем. Ин духтар девона шудааст. Рафтем. Мелис? Мелис, чӣ хабарҳо? Чӣ кор кардӣ, Мелис? Модар, магар ту гуфтӣ? Чиро? Мелис буданамро. Ай, Мелис, сафсата нагӯ, ба ин ҷо якҷоя омадем ку. Аз куҷо фаҳмидан ин хел бошад? Оҳ, худои ман! Мелис! Раҳо кунед маро. Тулинҷон ба хайр аст? Намедонам, Сами. Маълум ки модели нав аст. Чӣ кор кардааст? Мӯяшро ранг кардааст, а? Парик пӯшидааст, айнак мондааст, пешашро буридааст. Ба ман худашро монанд карда истодааст. Албатта, ҳамин хел шудан мехоҳад. Худо лаънат кунад. Ин хел намешавад. Маро дигар кор карданам лозим. Аммо чӣ? Аммо чӣ кор? Духтарам, мо бе ин ҳам медонистем, ки ту ҳиҷриро бисёр дӯст медорӣ. Ҳамин тавр не, Наҷмия? Бале, бале, шубҳае надоштам. Хуш, нақшаамонро охирон бор аз назар мегузаронем. Ҳар дуи шумо ба назди дари ҳиҷрӣ давида рафта. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Арраҳман аллама алқуръан. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. جداو هجری بداو. مثلا چیزی شده، زود یاریش کن. صدق الله العظیم. Ё худоё, чӣ шуда бошад? Худоё, хонум Санамро нигаҳдор бош. Зуд бош, ҳиҷрӣ, зудтар бош, Санам мемурад. Чӣ шуд, холаи Руқия? Дав, ҳиҷрӣ, дав, ҳоли Санам бад шудааст. Аҳ, гарданам, мемурам. Куҷо шуд ин ҳиҷрӣ, а? Биё акнун. Аҷабо ҳиҷрӣ намеомада бошад. Аҳ, гарданам. Ай. Хонум Санам, чӣ хел ҳастӣ? Гарданам, ҳиҷрӣ, бисёр дард мекунад. Худо нишон надиҳад. Ба гардана чӣ шуда бошад? Ором бош ту. Гарданам он қадар дардманд шудааст, ки аз ҷоям ҳатто ҷунбида наметавонам, иҷрӣ. Ин бо ман боз бозӣ карда истодааст. Чаро хел нигоҳ мекунад? Ё фаҳмид, ки бо ӯ бозӣ карда истодам? Ҳиҷрӣ, писарам, мо барои кӯмаки хонум Санам омада будем, вале ин духтари бечора дар назди чашми мо вақти рӯбучин яку якбора афтид, гарданаш зарб хӯрд. Э, худо, ба ин духтар чизе нашавад, ӯ ҷавон аст. Як духтар мисли ҳамин афтида буд, то охири умраш фалаҷ монда буд. Холаи Наҷмия, шумо чӣ хел гап мезанед? Худо нишон надиҳад. Хез, ба беморхона меравем, зуд. Мо ёрии таъҷилиро занг задем, дар роҳ ҳастанд, ҳозир меоянд. Аммо то омадани мо гарданашро молиш диҳед гуфтанд. Массажаш карде ба? Не, писарам, мунтазири ту будем. Мо одамҳои нодон ҳастем, аз куҷо медонем маҳз карданро? Шояд ягон кори дигар кунем, ки боз бадтар шавад гуфта тарсидем. Оҳо, ба ин холаҳо нигоҳ кун. Аз ман дида бозингари хуб буданд. Аҳ, ҳиҷрӣ, мемурам. Хайр, писарам, маҳз кун, духтар мемурад. Аммо холаи Наҷмия, ҷоиз нест охир. Ҳиҷрӣ, писарам, гуфтаи духтурро бикунӣ, ҷоиз аст, ҷоиз аст. Аммо ман духтур нестам, холаи Наҷмия. Ҳиҷрӣ, писарам, ба ин духтар нигоҳ кун, рангу рӯяш дигар шуд. Ин духтар чизе мешавад. Кани зудтар маҳсаш кун. Кани писарам, хеле нигоҳ карда наисто. Зудтар бош. Ай, ай, Ҳиҷрӣ, ба ман чизе мешавад ба фикрам. Тамом, тамом, хонум Санам, ором бош. Кани хез, оҳиста, бо диққат. Шумо инҷо истед. Каме дигар ин тарафро. Худаш чӣ гап? Падар? Дар гардани духтари ман дасти ту чӣ кор мекунад? Муаззин! Гардани хонум Санам вай шудааст. Корат тамом шуд, тамом. Аз инҷо мурдаатро мебарорам. Падар, ист, э ист, чиҳо мегӯӣ ту? Ист, каме ором шав. Хонум Санам, бубахшед ҷаноб, як нофаҳмие шудааст. Гардани хонум Санам раг кашидааст. Ба падарат бифаҳмон, Санам, охир. Ман ба ту чанд бор гуфтам, ки аз духтарам дур шав, намефаҳмӣ? Мепаронам туро. Аҳ, ист, падар, ист, ист, ором бош. Дар ҳақиқат гарданам вай шуда буд. Духтарам, чӣ шуд ба гардани ту? Бисёр хуб менамоӣ. Ин одам туро фиреб додааст. Чӣ хел муаззин ҳастӣ ту, ҳа? Шарм намекунӣ? Гардани ту маъюб нашуда буд? Маъюб шуда буд. Падарамро дидам, хуб шудам. Дурӯғ нагӯй ба ман. Ҳиҷрӣ, ман вай. Дурӯғгӯй ҳастӣ, дурӯғгӯй. Ту чӣ ҳақ дорӣ, ки ба духтари ман гӯӣ, ки дурӯғгӯй ҳаст? Санам, кане ту ба дарун даро. Боз ба сару рӯят хун напарад. Падар? Як сӯист гуфтам, як сӯист, ба дарун рав. Асло ба ӯ зарар намерасонӣ, иҷозат намедиҳам. Як сӯист мегӯям. Кӯши ҳам як сӯ намеистам. Ӯро мону маро парон. Ба ту як сӯист мегӯям, як сӯ. Хонум Санам, як тараф истеде. Э, ту як сӯист? Дӯстдоштаатро мекушам, духтарам, аз инҷо рав. Не, падар, мо дӯстдошта фалон нестем. Мо танҳо рафиқ ҳастем. Рафиқ гуфтӣ? Яъне рафиқ гуфтам. Манзурам аз рафиқ ҳамсоя буд. Духтарам, ту киро фиреб медиҳӣ? Чӣ хел рафиқ, чӣ хел ҳамсоя? Аниқ дӯстдоштаат ҳаст. Дӯстдоштаат намебуд, худатро дар пешаш намепартофтӣ. Ӯро не, маро паро намегуфтӣ. Гуфтам, чунки нахостам, ки ту қотил шавӣ, падар. Пештар ба ман гуфта будӣ, ки аз ӯ хушам меояд ку? Дурӯғ гуфта будам. Духтарам, бо ман шӯхӣ накун. Ин одам дӯстдоштаат аст ё нест? Нест, падар. Ман дигар касро дӯст медорам. Дигар касро? Бале. Хуб, туро ҳамчун рафиқат медонӣ, аммо ӯ туро мисли рафиқаш медонад ё ин ки туро дӯст медорад? Не, падар, ӯ ҳамаро мисли рафиқаш медонад, маро дӯст намедорад. Ҳамин хел не, Ҳиҷрӣ? Бин, маро дӯст намедорад. Бо ту боз вомехӯрем, муаззин. Бори дигар ба духтарам наздик шавӣ, туро намебахшам. Ту ба куҷо меравӣ? Падар, охир ӯ меҳмон аст, аз пасаш набарем айб мешавад. Ҳамин хел не? Ман ҳозир меоям. О худо! Ҳиҷрӣ, ист, э ист. Туро чизе мешавад гуфта бисёр тарсидам. Тарсидам, ки падарам туро мепаронад, Ҳиҷрӣ. Аз пушти бозӣ беақлонаам чизе намонда буд, ки мемурдӣ. Бахшиши бисёр мепурсам, Ҳиҷрӣ. Рафта ин бозиҳоятро бо дӯстдоштаат кун. Ман ҳам бо дӯст доштан бозӣ дорам, ҳиҷрии нодон. Ман туро дӯст медорам охир. Чӣ кор кардам ана? Танҳо ба хотири ҳиҷриро наҷот додан дӯст доштаи дигар дорам гуфтам, дурӯғ гуфтам. Баъди ин кор ҳиҷри дигар ба рӯям нигоҳ намекунад. Куҷо шуде, духтарам? Хайр, ман ҳам меравам. Кани бигӯ, ки аст ту? Кӣ ки будааст? Гуфти дигар касро дӯст медорам. Ки аст вай одам? Вай асту. Ӯ ҳам актёр аст, дар театри мо аст. Иншоалло ба ман хуш меояд, вагарна рӯзи ӯро ҳам сиёҳ мекунам, медонӣ ку. Ба зиндагии ман халал нарасон, каме маро роҳат мон. Ин духтар маъшуқа доштааст. Ин хел бошад, чаро бо ман бозӣ дорӣ? Чӣ дард дорӣ? Аз ман чӣ мехоҳӣ охира? Зуроҷон, ҳамин калтакелас баъди гурехтанаш ба ту занг зад, назад? Не, занг назад. Яъне намедонӣ, ки дар куҷост? Ман аз куҷо медонам, Самиҷон? Бе ин ҳам зиёд то кордро ба Суқрот кӣ доданашро пайдо накунад, ба берун намебарояд. Ҳаётам, умед дорам, ки тезтар ёбанду гунаҳгор ба дӯш гираду Зиёдулло барояд. Ҳамин хел не? Кордро касе аз ин хона ба Суқрот додааст, Самӣ. Лутфан, касе ба ҳеҷ куҷо наравад. Бегоҳ ҳамаи шуморо ман ба пурсиш мебарам. Касе Мелисро надид? Вай ин сӯ ба куҷое рафт, аммо ман намедонам, яъне. О, худоё, ба ман хабар надода ба куҷо рафт ин духтар? Тулинҷон, хуб ҳастӣ? Дишаб бисёр бад будӣ, барои ҳамин пурсида истодаам. Ай, Самӣ, ай, он ҷинро дидам, аз он вақт то ҳозир дасту поям меларзад, аз пеши чашмонам намеравад он ҷин. Ай, Самӣ, ту инро дониста чаро ба ёди ман меорӣ боз, а? Як лаҳза, шумо ҷин гуфтед? Бале, ҷин дидам, аммо ҳеҷ кас ба ман бовар намекунад. Қасам мехӯрам, ман ҳам дишаб дидам, ақлам аз сарам рафт. Ис, ту ҳеҷ чизро надидаӣ ҳоло. Бин, бин, шумо ӯро шунидед, ӯ ҳам дидааст охир. Тулинҷон, ҷину аҷин дигар нест, дар назарат тофтааст. Ай, Самӣ, Самӣ, аз барои худо ман чӣ чиз диданамро намедонам, агар ҷин дидам, ҷин. Бифармоед, ба назди кӣ омадед? Ман писари акаи хонум Тулин Аднан ҳастам. Амамро ҷеғ мезанед, хушрӯяк. Албатта, ҷаноб. Вой, вой, о, ба хона нигаред, чӣ қадар қасри зебо! Аз барои он ҷин қариб буд, ки дилам аз кор мемонд. Худоям муҳофизат кард. Хонум Тулин, ҷиянатон омадааст. Ҷияна? Писари акаатон Аднан. Аднан? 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 Янга, шумо ҷане бо номи Аднан доред? Ошно, ин тасбеҳро сарфаҳм нарафтам. Бифармоед. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед, ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат ба ширкати бародарони тоҷикамо, ки солҳои дарозкору фаъолият мекунанд, занг занед ва мо баҳри ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама боварнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад, ки кору фаъолият мекунем. Бо ин рақамҳо инчунин шумо метавонед ба воситаи Вайбер, Ватсап ва Имо низ ба тамос бароед. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Ба наздикӣ омадед? Вой, амам! Чӣ кор карда истодаед? Шумо кистед? Ай, ҳатто модарам маро нашинохт. Яъне шакли хуб кардам. Аз барои худо, амма, ман ҷиянат Аднан ҳастам. Чӣ хел маро намешиносӣ? Акаи ман Аднан гуфтанӣ писар надорад. Ман аз зани ба ҷояшам. Чиҳо гуфта истодаед шумо? Акам оила ва зиндагии бисёр хуб дорад. Чӣ шуд? Модар, чӣ хел ба ҷои ман Мелис ҳастам. Мелис? Писарам, ба куҷо меравӣ? Шин барам. Падари шерам, мардумро месӯзонӣ, а? Савор шав. Падарҷон, ту ба ман ҳоло ҳам нагуфтӣ, ки чӣ хел сарватманд шудӣ. Писарам, гуфтам ку, хазина ёфтам, гуфтам. Падар, аз барои худо раҳо кун ин гапҳоро. Ту ба ман росташро бигӯ. Аз кӣ ба ту мерос монд? Аз шоҳи Бизанс мондааст. Шоҳи Бизанс гуфтӣ? Мелис, ту девона ҳастӣ? Чаро ин хел пӯшидӣ? Ҳаётам зери хатар аст. Чаро намефаҳмӣ? Одамҳои хатарнок аз паси ман ҳастанд. Чӣ? Модар, хомӯш. Э, модар, бояд ин корро мекардам. Ҳамин тариқ худамро пинҳон мекунам. Гӯш кун, дар дохил маро ҳамчун Аднан шинос мекунӣ. Мелис ба таътил рафт, мегӯӣ. Ба куҷо рафт намедонам. Лутфан, модарҷон. Ай, Мелис, баъдан чӣ мешавад? Намедонам, баъдашро ягон фикр мекунем. Инро танҳо ту медонӣ, лутфан. Оҳ, худоё, ин чӣ балост, ки ба сарамон меояд. Шуд, тамом. Аднан, писарам, кани ба дарун даро. Кани биё, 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 даро, гузар. Биё, биё. Биё, Аднанҷон. Гузар, ширинам. Салом алейкум, мардум. Алейкум салом. Хуш, шинос кунам. Писари акам аз зани дуюмаш ҷиянам Аднан. Каме бо мо зиндагӣ мекунад. Бисёр зебо аст, ҳамин хел, не? Бале, беҳад. Хуш омадед, ҷаноби Аднан. Хуш бошӣ, ҷонам. Мели занг зад, ба рухсатӣ рафтааст. Ба куҷо рафтааст? Ай, Сами, ба рухсатӣ рафтааст, яъне медонӣ ку, меравад, каме истироҳат кардан хостааст. Ман барои дидани духтари аммам омада будаму, аммо набудааст. Хайр, то омаданаш ҳамин ҷо ҳастем. Аднанҷон, ин хел наменӯшанд. Одат кардам, амаҷон. Ҳаётро бубина, аз пушти канони девона дар туннелҳо пинҳон мешаванд. Ту дар болои замин гардиву ман дар зери замин. Қаҳрм карде? Як ҳафта мешавад, ки офтоба надидем. Келас, худо бигирад, маюм. Шавкат, Шавкатум, Шавкат, бародарам. Чӣ дод зада истодаӣ? Инҷо ягон кас туро мебинад. Ман нагуфта будам, ки рав аз инҷо? Гуфтӣ, не ки натонистам. Бародар, ба ту эҳтиёҷ дорам. Ман бонуро медуздам. Бояд як нақшае кашам. Ба ман ёрӣ медиҳӣ? Ба дарун даро, ман ба ту нишон медиҳам. Ба дарун. Гап нест, Келас ҷон. Беақл нақша мекашидааст. Оҳ, Шавкат, оҳ, Шавкат, як бор ба дасти ман афтӣ, пӯстат меканам, пӯст. Баъдан аз пӯсти ту барои бону попӯшӣ мекунам. Он нашобара. Арча ҷон арча, тозон омадӣ, ба хонаи мо меҳмон омадӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҳо кӣ ҳастанд? Ака, ту ба мо гуфта будӣ, ки ҳамаи бобоҳои барфии шаҳрро ҷамъ карда ба назди ман оред. Мавсимаш набудааст, мо ҳамин қадаршро ёфта овардем. Кушода дидед магар? Не, ака, мо гуфтем то акай Канон набинад, мо рӯяшонро намебинем. Кани рӯяшонро кушоед, як бинем. Элаш ку. Мекушоем. Шояд ин бошад, ака. Набудааст. Мекушоям. Кани Шавкати лаин, ҳа? Шавкат гуфтӣ? Шавкат гуфтӣ? Кадом Шавкат, ака? Шавкат Павкат нест, акай Канон. Шумо гуфтед бобои барфиро биёред. Ина як, ду, се, ҳамин қай ёфтем, бобои барфи дигар нест. Э гӯсфанди бефаҳм, писари беақлҳо! Рафта гум шавед, барои ман Шавкатро ёфта биёред. Ба тарафи чап гард. Эй бародар, ҳамаи беақлҳо маро меёбанд, магар ягон одами боақл нест, ки дар гирду атрофам? Барои ман як чой биёред. О, ҳамхизмат, хуш омадӣ, шин. Хуш наомадем, Канъон. Ба хайр аст? Чӣ шуд? Чӣ мешуд? Ба ту бовар карда духтарамро амонат гузоштам. Ту чӣ кор кардӣ? Чӣ кор кардам, ошино? Дасти духтарамро гирифта бо муаззин шинос кардӣ. Ҳозир бошад, муаззин аз паси духтарам аст. Ту дар бораи ҳиҷрӣ гуфта истодаӣ, а? Гӯш кун маро. То ҷои ман медонам, духтари ту аз паси ҳиҷрӣ медавад. Сабр кун, Канъон. Ин худаш чӣ гап аст? Гӯш кун, ба ту ҳам мегӯям. Ман ба он муаззин гапҳои лозимаро гуфтам, ту ҳам рафта ба ӯ бигӯ. Агар нороҳат кунӣ, духтарамро идома диҳад, намебахшам. Эй, маро гӯш кун. О ҳиҷриро аз духтари ту хушаш наомад, ту аз паси чӣ ҳастӣ, ман чизеро нафаҳмидам. Ман ҳоло ба ӯ нишон медиҳам. Бори дигар ӯро бо духтарам бинам, ӯро бо 20 тир 20 сурох мекунам. Ҳамхизмат, каме оҳистатар вазнин шав, то туро одами хуб гӯям. Духтари ту зебо, аммо барои ҳиҷри духтар нест магар? Агар дасташро бардорад, 50 духтар, агар миёнашро бандад, 250 духтар. Маро на аз ака, гӯш кун. Ман духтаре надорам, ки ба ӯ бидиҳам, фаҳмидӣ? Не, ошно, аз ту касе духтар нахостааст. Духтарамро намедиҳам, мегӯям. Мо ҳам намехоҳем духтаратро, гапро дароз накун. Ман гуфтаниамро гуфтам. Рафта ба ӯ бигӯ, агар амри маъруфро идома додан хоҳад, аз духтарам дур истад. Корро бубин, бародар, ҳама аз паси девона. Ман дар ҳасрати одами боақлам. Ягон одами боақл рӯбарӯи ман намебарояд. Куҷо шуд чойи заҳри ман? Меган Келас бо ҷанговар халос кардай. Ман як чиза нафаҳмидам. Чӣ ба аку ҷанговар тура халос мекарда, мара не? Чӣ ба аку? Туро наҷот дода чӣ кор мекунад? Кани бигӯй. Чӣ медонам, масалан, канони девонаро як ду-се шата мегирифт. Ҷанговар шунавад, ки ту номи ӯро истифода бурдаӣ, туро ду шаппотӣ мезанад. Ба худо, маҷбур шудам, либосоша пӯшидам. Шавкат, чӣ коре мекунӣ бикун, сари маро дар бало нагузор. Дигар ҳеҷ чиз намехоҳам. Бе ин ҳам болои сарам бало бисёр аст. Хай, бихе бирем табакҳои файзи наҳума бихӯрем. Чӣ шида амиҷа? Писарам, имрӯз каме бо хонум Тулин вақт мегузаронам. Хабар диҳ, ки омадаам. Бигӯ, дар назди дар мунтазирам. Кай рав. Бин, падарҷон, ногуфта намонад, чашмони ин зан дар ту нест, дар пулу моли туст. Хомӯш, бетарбия, беодоб. Ту дар бораи модари оянда чӣ хел гап зада истодӣ? Бин, падарҷон, ман он занро ҳама чиз мегӯям, аммо модар намегӯям. Бигӯӣ, бетарбия, беодоб. Рав, зуд бош, рав, хабар деҳ. Падар, Хомӯш, ҳеҷ чиз нагӯй. Рафта хабар деҳ, бигӯй ки падарам дар берун мунтазир аст. Рав, беодоб. Гӯсфанди бефаҳм. Бо иҷозати шумо ман мехезам, ҷаноби Азмиро мунтазир накунам. Янгаҷон, шумо бо ин ҷаноби девона дар ҳақиқат ҷиддӣ ҳастед? Зуҳроҷон, мо нав дар арафаи шиносшавӣ ҳастем. Хуб мешуд, ки девона нагӯем, ҷаноби Азмӣ гӯем. Хубтар аст, чунки мо ӯро бисёр нодуруст фаҳмидем. Яъне он қадар ҷаноби боодоб ҳаст, ки яъне рӯҳи занҳоро бисёр хуб мефаҳмад. Одами рӯҳи нозук дошта, бисёр одами боодоб, бисёр одами ширин аст. Хайр, ман ҷаноби Азмиро мунтазир накунам. Аднанҷон, ту ҳам нороҳат набош, ба ҳавли бародар боғча сайр кун. Хайр то боздид, ҷонам. Хайр то боздид, амаҷон, ман худам сайру гашт мекунам. Модар, модар, чӣ кор мекунӣ? Намехоҳам, ки бо он девона вохӯрӣ. Во намехӯрӣ. Уф, ту ба ман кордор нашав, мо якдигарро намешиносем. Хайр, Аднанҷон, ту дар боғча сайру гашт кун, майлаш? Хайр то боздид, занг мезанам. Сумат. Девона, домулои сохта. Дидам, домулои сохтаро дидам, ӯ инҷост. Ҷаноби Азмӣ дар куҷост? Назди дар аст, мунтазири шумо буд, хонум Тулин. Ҳамин хел, ин хел бошад, дарҳол равам, мунтазираш накунам. Вай, хонум Тулин, хонум Мелис дар дарун аст? Мелис вай ба рухсатӣ рафт. Ба рухсатӣ баромад? Бале, бале, ба рухсатӣ рафт. Ӯ баъзан ҳамин хел мекард, меравад яъне. Хуб, ба куҷо рафтанашро гуфт? Ай, ҷаноби Камол, чӣ ин қадар саволи зиёд медиҳед? Рафт охир, ба рухсатӣ рафт, чизе нагуфт, бисёр вақт ҳамин хел мекард, мерафт яъне. Ман падаратонро мунтазир накунам. Ай, дар куҷо бошад ин одам? Ба куҷо мерафта бошад ин девона? Ҷаноби Азмӣ, ҷаноби Азмӣ, маро надавонед. Чӣ гап бошад? Акнун ман чӣ кор кунам? Ҷаноби Азмӣ, ҷаноби Азмӣ, чӣ кор карда истодед аз барои Худо? Дидам ӯро, ӯ девона аст. Домулои сохтаро дидам, ӯ ҳаминҷост. Уф, киро гуфта истодаед? Ҳаминҷо ҳаст, мегӯям, дидам. Ӯ аз хонум мегурезад. Домулои сохта ҳаминҷост, дидам ӯро. Калта келасро? Бале, вай сохтакори қонунгурез дар ҳамин хона аст. Уф. Аа, ӯ девона нест магар? Эй вой! Ё ин ки дар он ҷо Зиёро дидааст, чӣ? Ай, ҷаноби Азмӣ, ба назаратон намудааст. Биё равем, биё меравем. Не, дар назару пазарам нанамудааст, вай дар ҳамин ҷост. Янга, чӣ гап аст? Ай, Зуҳроҷон, ҷаноби Азмӣ дар назараш чизеро дидааст. Е, гуфтам ку, дар назарам натофт. Ӯ девона аст, домулои сохта инҷост, дидам ӯро. Ай, Зуҳро. Хонум Тулин, ин дарро ман пеш аз баромаданам қулф кардам, яъне ғайр аз ман дигар кас омада кушода наметавонад. Ҷаноби Азмӣ, шунидед? Дарро қулф кардааст, қулф кардааст. Рафтем, маро наранҷонед, рафтем. Хонум Тулин, аз туро ранҷонидан сарамро шиканам хубтар аст. Чӣ хел набошад, ман он девонро дастгир мекунам. Фармоед. Бисёр ширин ҳастед. Зиё, Зиё, дар куҷо ҳастӣ? Ҳамин ҷоям, Зуҳро. Зиё, Зиё, падар онҷо чӣ кор мекунед? Салом, ҷонам. Ошно, ин кор намешавад. Ҳам меравад, ҳам ба куҷо рафтанашро ба ҳеҷ кас намегӯяд. Аниқ аз ман мегурезад, дӯстам намедорад охир. Камоли Сиёҳ, чӣ фикр дорӣ ту? Шояд сараш дар бало бошад. Яке бобои Қодир пеш аз ту духтарро ёбад. Ман бояд ин корро дарҳол ҳал кунам. Кӣ аст ин боз? Ё ин ки одами бобои Қодир аст? Кӣ ҳастӣ ту? Маро нашинохт. Аслан ту худат кӣ ҳастӣ? Туро ба ин ҷо бобои Қодир фиристодааст, а? Маро мезанад ин девона. Ай, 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 бародар, ту чӣ кор мекунӣ, а? Бобои Қодир кист? Якум бор ҳаст мешунавам, намешиносам. Ман писари тағои Мелис, Аднани Ҷасурам. Аднани Ҷасур? Бале, Мелисро зиёрат омада будам. Шанси маро бин, ба таътил баромадааст. Бахшиш, бародар, як нофаҳмие шуд. Майлаш, ки аст ин бобои Қодир? Мушкилӣ эҷод мекунад. Чӣ шуд, бародар? Забонатро хӯрдӣ? Кӣ ҳаст бобои Қодир мегӯям? Ё ин ки ба Мелис дастдарозӣ мекунад, ҳа? Озораш медиҳад. Медонӣ чӣ? Мекушам ӯро, мекушам. Ту парво накун, бародар, ин кори ман аст. Ҳоло касе ки ба хонум Мелис зарар расонад, аз шиками модараш таваллуд нашудааст. Бисёр хуб, вале ту кӣ ҳастӣ? Ман муҳофизи хонум Мелис ҳастам. Саломат бош. Хайр, бародар, ту аз роҳи дур омадаӣ, инҷоро намедонӣ. Биё, ман туро куҷое хоҳӣ барам. Писари тағои хонум Мелис бародари мо аст. Бо як гапи ту миён мешиканам. Раҳмат, бародар, ман туро нороҳат намекунам. Ин хел намешавад, туро ба ҳеҷ куҷо рафтан намегузорам. Вой дод, боз ин одам ба ман часпид ку? Хуб, модоме ки бисёр мехоҳӣ, биё сайр мекунем. Биё, бародар. Зиё, парво накун, ҳеҷ кас он девонаро бовар намекунад. Аз ҳама гурехтам. Чизе намонда буд, ки девона дастгирам. Падарҷон, девона кӣ аст? Ҷонам, ту ҳозир падаратро хаста накун, майлаш? Ӯ бисёр хаста аст, каме истироҳат кунад. Ба ин нигоҳ кун, чӣ хел бозӣ мекунад, гӯё ки дар фикри Зиё аст. Шайтонча. Ҷаноби Зиё, аз шумо як чизро пурсам. Шумо медонед, дар ин гирду атроф ягон кошонаи ҳусн ҳаст? Хеле вақт шуд, ки худро оро надодаам. Бовар кунед, ҳамин хел хубтар ҳастед, хонум Баҳор. Ҳамин тавр? Намедонам, мегӯям мӯи сарамро ранг кунам, ҳамин тавр, ё ин ки макияж кунам. Намедонам. Бовар кунед, ман намедонам. Аз Зуҳро пурсем чӣ? Зуҳро, чӣ хел аст? Кани биё, духтарам, ман ба ту девонаро мефаҳмонам. Биё. Хеле хуб, ин хел бошад, ширинам. Ту бо падарат рав, майлаш? Ман рафта мӯи сарамро ранг карда меоям. Майлаш, модарҷон. Ин хел бошад. То боздид, хонум Зуҳро. Ту дар куҷоҳо бо чӣ кор машғули, Зиё? Хуш, духтарам, акнун мефаҳмонам, девона вай мешавад. Бо ҳам хоҳем дид, Зиё. Ту ба куҷо меравӣ? Ба куҷо равам? Кошонаи ҳусн? Ширинак, хайр. Аҷабо, дар кошонаи ҳусн бо катакелас вомехӯрда бошад. Сардорам, як мардаки капакало нахоҳ, ки хеле фикрҳои хом бикунем. Охир кошонаи ҳусн ҷое аст, ки одамои безеб худшона маҷбурӣ хушрӯ мекунанд. Ина мардак вори ман ту ки хушрӯ ҳастем, не кошонаи ҳусн мерем ранги зӯро. Ин хел бошад, Пеш аз оне ки бо Калтакелас вомехӯрад, мӯи сарашро оро медиҳад. Ҳа, акай, ҷураи ман ки бошӣ, гаптон 100% мантиқ дорад. Духтаро пеш аз вохӯрӣ бо маъшуқаҳошон худшона хушрӯ мекунанд. Туғри гуфтӣ. Зуҳро бо Калтакелас вомехӯрад, писарам. Ба касе занг мезанад. Аниқ бо Калтакелас суҳбат мекунад. Лаббай. Муҳтарама Зуҳро Шанлӣ, ман комиссари калон Фотеҳ. Бифармоед. Хонум Зуҳро, шиносномаатон рақамаш 322 455 677 дуруст аст? Бале, дуруст, ин рақами шиносномаи ман аст. Хонум, вақтҳои охир дар ягон ҷо шиносномаатонро афтонидаед ё онро дуздида буданд? Не, нашуда буд, ин хелаш ба ёдам нест. Вақтҳои охир бо шиносномаатон аз интернет ягон чиз харидорӣ карда будед? Бале, карда будам. Фаҳмидам, хонум. Ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки дишаб ду нафарро бо мақсади террор карданашон дастгир намудем. Дар дасти террористон шиносномаи шумо ва дигарон пайдо шуд. Аз номи шумо 23 адад рақам, як адад корти суратҳисоб, ду адад корти харид гирифта шуд ва ба суратҳисобатон дастрасӣ пайдо карданд. Чӣ хел яъне, а? Хонум Зуҳро, аз ин ҳодиса ташвиш нашавед. Вазъият зери назорати амният аст. Телефонатонро хомӯш накарда гуфтаниҳоямро гӯш кунед. Тамом, тамом, ман шуморо гӯш мекунам, бифармоед. Ё Худоё, ин хонум Зуҳро бо ки ин қадар дароз суҳбат карда истода бошад, а? Бо кӣ гап мезанад? Бо Калтакелас гап мезанад. Агар як стакан мебуд, дар гӯшу мемонем, садоша мешунавидем. Дар кадом бонк суратҳисоб доред? Фаҳмо, чӣ миқдор пул доред? Қариб 300 000 лира. Аз ҳама шӯъбаи наздик ба шумо кадом аст? Шӯъбаи марказӣ. Хонум Зуҳро, ҳозир ба он шӯъба рафта, пеш аз террористон мехоҳем, ки шумо пулҳоятонро гиред. Дар ин муддат телефонатонро хомӯш накунед. Мо барои муҳофизати шумо шуморо аз дур назорат мекунем. Фаҳмо? Шуд, ман ҳозир ба назди мошинам рафта истодам. Омада истодааст, омад. Як сония, лутфан. Ман ба мошинам савор шудам. Як лаҳза. Аниқ ба назди Калтакелас меравад. Лаънати Калтакелас, ин бор аз дастам халосӣ надорӣ. Хонум Зуҳро, барои террористонро аз байн бурдан ин муҳим аст. Илтимос, телефонатонро хомӯш накунед, гуфтаҳоямро иҷро кунед. Майлаш. Сардорам, шумо ҷиддӣ ҳастед? Калтакелас чаро бо хонум Зуҳро дар бонк вомехӯрад, а? Левен, ту беақл ҳастӣ. Калтакелас бо Зуҳро чаро дар бонк вомехӯрдааст? Зуҳро ба ин ҷо барои пул гирифтан омад. Чаро ба Калтакелас медиҳад? Чунки Калтакелас пулро гирифта ба хориҷа мегурезад. Калтакелас ба пул ниёз дошта бошад, чаро аз хонум Зуҳро мегирифтааст? Медуздад. Хомӯш бош, писарам, ту фикр накун, хомӯш бош, бас. Диди, пулро гирифта ба Калтакелас мебарад. Аз дастам халосӣ надорӣ, Калтакелас. Хонум Зуҳро, ҳозир гурӯҳи террористон аз паси шумо таъқиб мекунанд. Чӣ? Таъқиб карда истоданд? Бале, шумо ташвиш накашед. Дар пеш ба роҳи интиҳоӣ дароед. Майлаш. Калтакелас бояд дар ҳамин ҷоҳо бошад. Дар назди бино қуттии партовро дида истодаед? Бале. Аз мошин фаромада пулҳоро дар он қуттии партовҳо партоед. Гурӯҳи террористон вақте ки пулҳоро мегиранд, мо онҳоро дастгир мекунем. Майлаш. Сардорам, хонум Зуро рост ба тарафи қуттии мусорка рафта истодааст. Яъне Калтакелас дар даруни қуттии мусорка аст. Ё ин ки Суҳро пулҳоро дар қуттии партов мегузорад, баъдан Калтакелас пулҳоро гирифта ба хориҷа мегурезад. Шағол, фикр кардем мо ин кори туро намефаҳмем, а? Ҳамин бӯйро фаҳмида истодаӣ? Чиро фаҳмидем? Бӯи мусоркаро. Хомӯш бош. Акнун аз макони ҳодиса дур шавед. Хонум Зуҳро, ҳозир амалиётро шурӯъ мекунам. Тамом. Телефонатонро хомӯш кунед. Мо бо воситаи полис пули шуморо ба хонаатон равон мекунем. Барои бо мо ҳамкорӣ карданатон ташаккури зиёд. Рӯз ба хайр. Рӯз ба хайр. Акай, ман хонум Зуроро аф. Бигзор равад. Камтар пас Калтакелас ба ин ҷо меояд. Мо бошем ӯро дастгир мекунем. Бубин, Калтакелас омода истодааст. Сардорам, фикри шумо дуруст баромад. Калтакелас омад. Ҳозир туро мисли харгӯш дастгир мекунам, лаънатӣ. Ҳозир туро дастгир мекунам, хазандаи бешараф. Таслим шав, Калтакелас! Исто, Левент омад! Левент, ту аз пасаш дав. Ман роҳашро мегирам. Бидав! Мардак, беш! Лаънатӣ! Аз ҷоят наҷум, наҷум! Бинам, омадам, ака. Таслим шав, бешараф! Кани рӯятро гардон, гардон! Э, ту ки ҳастӣ, а? Э, мардаки, одам Калтакелас нест ку. Ман ҳам дида истодам, ки Калтакелас нест. Хай, ҷавобаш бите, бирав, ака. Ин чи ҳаст? Лаънатии бешарифи фиребгар! Дастбандро банд, Левент. Ку дастото дароз ки ҳашароти мусорка кова, шарм намедори, я мардаки калон мусорка мегӯӣ? Мор беномус, изо намекашӣ, ки мусорка пул мегирӣ, а? Хез, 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 пулҳоро бигир. Тамом, гирифтам. Ин қадар вазмина? Дӯстони азиз, барои ҳарчи зуд зуд дастрас намудани силсила филми Ҳидоят ва бо сифати аъло ба канали Топ Таҷикс обуна шавед. Ссылка дар описанияи видео. Барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд.